дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия мисол ба ҳайси ягон коргар. Ман чанд рӯз пеш видео карда будам ва гуфта будам ки ва чандин нафарҳои дигар ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Оиди баста шудан ё нашудани границаҳо суҳбат мекунем. Хоб бо диққат тамошо кунед. Аввалан ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канал бозии мини 100 билета рафтесай. Тақрибан 15 ё 20 дона билети дигар мондай, нархиш 250 рублай. Номере ки дар рӯи экран меброя Сбербанк дора. Дар ҳамин номер мепартоен Сбербанк шуда сумтона ва ҳамин номерда WhatsApp ҳастай, бо дар WhatsApp чектона роӣ мекунед. Ҳаракат кунед, 15-20 билет уқа бисёр нест. Хоб дар як мавзӯи суҳбат мекунем ки бисёр нафарҳо аллакай видео кардан ва бисёр нафарҳо аллакай аз дигар ҷоҳо хабардор шудан ё ки дар мушкилӣ қарор доранд дучор шудагиянд. Чандин нафарҳо мегӯянд ки границаи Қазоқистон маҳкам карда мешавад, ё чандин нафарҳои дигар мегӯянд ки рейсҳоро отменит кардесиянд. Бародарои азизу гиромӣ қадр, мо имрӯз суҳбат кардем бо чандин нафарҳо, чандин бародарҳое ки дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия мисол ба ҳайси ягон коргар кору фаъолият мекунанд. Мо суҳбат кардем ва вазъиятро пурсидем ки чӣ хелае, чӣ гунаҳае, оё рейсҳо идома додасиянд ё ин ки не. Бале бародарони азизу гиромӣ қадр, имрӯзаша гуфтанд ки аз фурудгоҳи Жуковский ба шаҳри Душанбе рейс буд. Хушбахтона рейс ба анҷом расид, яъне ки парвоз кардан мусофирҳоро гирифта оварданд. Ман чанд рӯз пеш видео карда будам ва гуфта будам ки дар фурудгоҳҳо камтар назорату мушкилиҳо зиёдтар мешавад. Мақсад ки болои шаҳрвандои Осиёи марказӣ камтар строгитар назорат мекунанд, ба хотире ки ному фамилияро нафарҳое ки иваз мекунанд ба роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия мешаванд, ё умуман нафарҳое ки двойное гражданство доранд, загранпаспорти российский надоранд. Умуман ягон мушкилие мақсад мешавад ки бо айби ана ҳамун нафар худаш мебошад. Қарор қабул шудагиай ва тамоми фурудгоҳҳои Федератсияи Русияда ана ҳамин ҳуҷҷатгузориҳоро хуб назорат мекунанд ва чандин нафарҳои дигар ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди аз граница гузаштан намондасиянд, мегӯянд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона вақти перескат кардан. Ва дар ин мавзӯъ гуфта мешавад ки дар як хабарномаи рӯзи 26 апрел вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафири Федератсияи Русия суҳбат анҷом доданд ва барои суҳбату барои нишаст сафири Федератсияи Русияро даъват карданд то ҳалли ин мушкилиҳо осонтар карда шаванд, то ин мушкилиҳо роҳи ҳалли худшона ёфт карда шаванд. Ва як чизи дигар гуфтанем ки мақсад ҳар чизе ки официал нишидагӣ нестай, овозаи бардуруғ паҳн кардан дар кор нестай. Яъне агар граница маҳкам шиданӣ бошад ё рейсҳоро полни маҳкам карданӣ бошанд, аввал ин ки официални меброяд дар ҳама ҷо. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ман хостам ки дар ҳамин мавзӯъ видео кунам ва манам фикр ақидаи хидмат баён кунам ва гуфтанием ки кулли мардуми ғариба худованд нигаҳбон бошад. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То навбарҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.